ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ки созасе хуб асе. Худоро шукр мо ҳам созем нағзем. Имрӯз бозор рафтесем продукта харид, продуктови бозор. Шуморам хатим бигирам. Иқалраҳора ба навор гирифтам. Тамошо кунем. Ман хеле тамошобинони азиз, бозорда чизе харид кардам. Шуморам тамошобинони азиз, мо ай бозор омадем. Рости гап бароям шоколад рафтагӣ будум бозор. Пухтупаз кунам бугум, шоколад тамом шудааст. Ба ҳамаи ҷо қимат, ҳама ҷо арзон буд. Бароям шоколад ҳамаҷо рафтам. Амки хайруған, кофе ва уҷа кинҷит, арзона кинҷит гирифтам. Сафедишу, сиёҳша гирифтам. Ҳай лубиё гирифтам. Баъд тамошобинони азиз, гӯшт арзон будаи уҷа. Гӯшт гирифтем, гӯшти гов. Тамошобинони азиз, картошка, пиёз, орд ҳамахе майда-чайда гирифтем. Баъд омадем хона. Тамошобинони азиз, зулаи тайёр доштам хонамда. Кӯдакам хайрости гап кадура нағза мебинанд. Кадура хестам. Самбусаи кадугӣ кардам тамошобинони азиз. Хушро печондам. Самбусаи кадугӣ кардем. Канала дастгирӣ кине, поделиться кине, подписаться кине. Намехоҳад тамошобинони азиз. Болоша тухм кардам, зарди тухм, кинҷит шабидам, сафеду сиёҳ. Баъдан пухта гирифтам. Намехоҳад тамошобинони азиз, кадуме хурдестай ба шумо иштиёи таом, ба мо низ ҳамчунин. Самбусо хушро ба мазза, мулоимаки рез зонак омадагият тамошобинони азиз. Хайр то видеоҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед тамошобинони азиз.